ассалому алайкум мардуми муҳоҷири тоҷик. муҳоҷир шахсе мебошад, ки аз макони худаш ба дигар давлат сафар мекунад ва барои беҳтар ва болотар бурдани зиндагии худ саъю кӯшиш мекунад. вақте ки шумо ҷавонони муҳтарам барои беҳбудии зисти худ ва аҳли хонавода саъю кӯшиш карда ба дигар давлат сафар мекунед, бояд дар хонаҳои хубтар ва шароити беҳтарин дошта зиндагӣ кунеду ғизоҳои хубро хӯред. вақте ки инсон меҳнати вазнин мекунад, бояд шароиташ низ хуб бошад. аммо муҳоҷирони мо баъзеашон дар бадтарин шароит зиндагӣ мекунанд. дар ин мавзӯъ савол ба миён меояд, ки чаро ин хел бошад? дар як хона 10-15 нафар ё дар ҷангалу вагонҳо зиндагӣ мекунанд. тасаввур кунед, ки дар як хона якта ванна, якта туалет, чӣ хел шумо тоқат мекунед, ё дар вагону ҷангалҳо умуман шароит надорад, умр ба сар мебаред. ман халқи тоҷики худро медонам, ки дар ватан беҳтарин хона доранд, шароити хубам надошта бошанд, агар не ки ин хонаҳояшон озода, руфта, чиндагӣ. ҳатто дар қишлоқҳо хонаҳои озодаю тозаанд. аз субҳи содиқ аз соати 5-6 субҳ мехезанду ҳавлӣ мерӯбанд, то беруноя руфта ҳама ҷоро тоза мекунанд. вале дар хориҷи кишвар ки рафтан баъзеашон бояд зиндагии бад дошта бошанд. агар дар Русия як хонагӣ дар пойтахт аз 35 то 45 ҳазор бошад, пас мешавад, ки 5 нафар як хонагиро ба иҷора гирифта 7000 рубли ҳар моҳ диҳанд. ба роҳат аз кор омада истироҳат кунанд. хуб нест магар? нахуд шумо қадри худро ба 7000 нахаред. агар аз пойтахт дуртар бошад, нархаш аз 10, даже ҳатто 8 то 15000 рубл, ки сари нафаре 2000-2500 моҳаш ба меғалтад. намешавад, ки пул кор кунем гуфта саломатии худро аз даст диҳем. ин ҳамаш дар дасти худи шумо аст, ки интихоб мекунед. аз рӯи хоҳиши худ чӣ тавр зиндагӣ кунем, ки оқибат ҳаёти пӯчу холӣ набошад. ҳаёти инсонӣ хеле пурарзиш аст. ба қадри зиндагӣ расидан лозим. дар муҳоҷирии ғарибӣ басо мушкилиҳои пурпечтобро албатта рӯбарӯ мешавед, вале шумо бояд оқилона, далерона ва устуворона ба пеш равед. дар зиндагӣ ҳамчун мард зистан лозим аст. агар мо дар зиндагӣ некандеш, ширин гуфтор, хиратманд бошем, албатта ба ҳама чиз мерасем. ноумед шудани мард ё зан ба ягон муваффақият касро оварда намерасонад. ман мефаҳмам, бисёрашон фирифтаи нафаре мешаванд, ё ҳуҷҷат дуруст карда наметавонанд, ҷойи кор намеёбанд. бисёр сабабҳо шуда нашонкин, вале бояд худамон аввал аз худованд, сипас аз ҳаракати худамон вобастагии калон дорад. зиндагиро роҳ гуфтам, чоҳ буда содареғ, ҳосили буду набудаш оҳ буда содареғ. орзу кардам, ки ман бо ханда созам зиндагӣ, хандаамро гирьяҳо ҳамроҳ буда содареғ. муҳоҷирӣ албатта ғам, ханда, хурсандӣ, мушкилӣ, гирьяҳои ҷонгудозро дар бар мегирад. вале гуфтанд, ки аз ноумедиҳо басо умед аст, поёни шаби сиёҳсафед аст. агар дар мулки бегона ғарибу бенаво бошӣ, агар беболу пар дар сар балое мубтало монӣ, ту танҳо нестӣ, як зарра умеди раҳо бо туст, худо бо туст, худо бо туст, эй танҳо худо бо туст. агар танҳои миёни халқи бегона, ҳама дилмонда дилбишкаста, зору хаста бехона, агар ёрат хиёнат карду ногаҳ дӯст душман шуд, тамоми умр бемаъно, тамоми зиндагӣ фарш шуд. машав ноумед ҳоло, як умеди роҳ кушо бо туст, худо бо туст. эй танҳо худо бо туст, худо бо туст. аз ин рӯ мардуми сарбаланди тоҷик роҳафтода нашавед. аллоҳи меҳрубон ғамхору мададгоратон бошад.